ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилооти навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова, Суҳробшоҳ Давлатзода ва сурдатарҷумон Сатторов Қурбоналӣ. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд озод намудани қурбониён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қурбониён Алишо Нарзулло аз вазифаи раиси суди ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 феврали соли 2026. имрӯз таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Шаҳри ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин хусус омода шудааст. 27 феврал таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар оғози кори маҷлиси ҳукумати кишвар нахуст гузориши вазири маориф ва илм Раҳим Саидзода оид ба барномаи рушди таълиму тарбияи томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 шунида шуд. таъкид гардид ки барнома бо мақсади идома бахшидан ба раванди босуръати сохтмони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, фароҳам овардани муҳити мусоиди таълиму тарбияи кӯдакон ва се намудани дастрасии босифат ба ин зинаи таълиму тарбияи насли наврас ва такмили сатҳи тахассусии кадрҳои соҳа таҳия гардидааст. ҳамчунин гуфта шуд ки барномаи мазкур бо мақсади таҳкими заминаҳои ҳуқуқӣ, иқтисодӣ ва ташкилӣ баҳри таъмини рушди устувори низоми таҳсилоти томактабӣ таҳия гардида, татбиқи он ба баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбияи кӯдакон равона карда шудааст. то охири татбиқи барнома 800 муассисаи нави ин соҳа бунёд ёфта, фарогирии кӯдакони аз 3 то 6 сола бо таҳсилоти томактабӣ дар кишвар бояд ба зиёда аз 50% расонда шавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки барнома ва нақшаи амалигардонии барномаи рушди таълиму тарбияи томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 тасдиқ ва оид ба амалигардонии он ҳар сол то 1 феврал ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод карда шавад. таъкид гардид ки муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ то деҳоти дурдаст дар ҳама ҷо бояд вуҷуд дошта бошанд. дар кори маҷлис оид ба барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 гузориши директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ Мирзо Хуршед шунида шуд. таъкид гардид ки барнома масири ояндаи рушди иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистонро тавассути мушаххасу дақиқ муайян намудани самтҳои дахлдори афзалиятнок ва вазифаҳои миёнамуҳлати алоқаманд муқаррар менамояд. зикр карда шуд ки барои татбиқи барнома 2 миллиарду 366 миллиону 800 ҳазор сомонӣ зарур аст ва он аз ҳисоби буҷети давлатӣ, бахши хусусӣ ва шарикони рушд маблағгузорӣ карда мешавад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки вазорату идораҳои дахлдор амалигардонии барнома ва нақшаи татбиқи онро таъмин карда, аз натиҷаи он ҳар сол то 1 март ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод намоянд. дар кори маҷлис дигар масъалаҳои муҳим низ баррасӣ ва аз рӯи онҳо қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. дар фароварди маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои масъалаҳои муҳокимашуда ба ҳукумати кишвар ва вазорату идораҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ҳамчунин таваҷҷӯҳи роҳбарони сохторҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ба истифодаи самароноки заминҳои кишт, вусъати киштукори баҳорӣ бахусус пахта, картошка ва ҷуворимакаю лӯбиёгиҳо, афзоиши содироти меваю сабзавоти барвақтӣ, ниҳодшинонию гулпарварӣ, таъминоти барқ, гузариш ба низоми билингии ҳисоби истифодаи барқ, ҷонок намудани тадбирҳои ободонию созандагӣ ва ифтихори таҷлили бошукӯҳи ҷашнҳои Наврӯзи байналмилалӣ ва 35-солагии истиқлоли давлатӣ ҷалб карда шуд.
امروز تحت ریاست معاون یکم رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان شیر محمد شاهیان در طول جلسه‌های مجلس نمایندگان در موضوعهای تامین و تحکیم قانونیت و ترتیبات حقوقی ولایت قانون در جامعه و درباره وضع جنایتکاری از جمله در بین نابالغان و جوانان همایش برگزار شد. ضمن سخنرانی‌ها ذکر گردید که تامین قانونیت، تحکیم ترتیبات حقوقی و ولایت قانون یکی از رکن‌های اساسی دولت حقوق بنیاد به شمار می‌رود. به رعایت حتمی قانون نمی‌توان ثبات استوار، رشد اقتصادی و اجتماعی و پیشرفت جامعه را تامین نمود. اینچنین در همایش مسئله وضع جنایتکاری در بین نابالغان و جوانان مورد توجه مسئولان و مقامات اجتماعی انتظامی قرار گرفت. در فرجام چاره‌بینی ذکر رفت که محض رعایت دقیق و اجرای یکخیله قانون‌ها، پیشگیری حقوق ویرانکاری‌ها و تحکیم نظارت پروکوروری زمینه استوار حفظ منفعت‌های دولت و جامعه میباشد. به تامین ترتیبات حقوقی و به پیشگیری جنایتکاری مخصوصاً در بین جوانان نمیتوان جامعه سالم و آینده درخشان را بنیاد نمود. جمع آمد و مشغولیت متدی تعلیمی، آمادگی سفربری و مدافع حدودی که طبق نقشه چاره‌بینی‌های وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان همساله در قلمرو جمهوری راه اندازی کرده می‌شوند، اهمیت مهمی مدافعی داشته در بلند برداشتن سطح آماده باشی هیئت ذخیره‌های احتیاطی ارتش ملی سهمی مناسب می‌گذارد. چنین یک جمع آمد تعلیمی حربی در شهر لیوکانت ولایت ختلان دایر گردید. در این خصوص همکسبان ما از ریاست اطلاعات و رابطه با جامعه وزارت مدافع گزارش می‌دهند. با مقصد تامین آماده‌باشی شهروندان هنگام مدافعه حدودی در شهر لیوکانت ولایت ختلان چاره‌بینی‌های سنجشی آمادگی قوای و واسطه‌های مدافعه حدودی، اینچنین ذخیره سفربری جهت پرگردانی قسم‌های نظامی و جزو تام‌های قواهای مسلح با جلب شهروندان در احتیاط قرار داشته برگزار گردید. در چاره‌بینی سردار استاد گنرالی قواهای مسلح معاون یکم وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان گنرال لتینانت باباجان سعیدزاده، رئیس شهر لیوکانت، نمایندگان نهادهای قدرتی و شهروندان در احتیاط قرار داشته اشتراک نمودند. نخست هیئت رسمی چاره‌بینی با نمایندگان جزو تام‌های مدافعوی شهر از نزدیک صحبت نموده از سطح آماده‌باشی آنها شناسایی پیدا کردند. هیئت راهبری جمع آمد مذکور از وزارت مدافع مملکت سخنرانی نموده تاکید کردند که هدف اساسی جمع آمد امروزه تحکیم حفظ مرز و بوم و تامین پایداری صلح و ثبات کامل در کشور عزیزمان میباشد. همزمان منتداری وزیر مدافع کشور به پدر و مادرانی که فرزندان خود را در روحیه وطن دوستی و خودشناسی ملی تربیت می‌نمایند رسانیده شد. رئیس شهر لیوکانت نیز ضمن برآمد خود در نزد حاضرین ابراز داشت که تامین امنیت و آرامی جامعه و بلند برداشتن حس مسئولیت شهروندان در حفظ وطن یکی از سمت‌های مهم سیاست دولتی به حساب می‌رود. همزمان تاکید نمود که مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر برای تحکیم و بلند برداشتن سطح آماده‌باشی شهروندان اینچنین تربیت جوانان در روحیه وطن دوستی پیوسته تدبیرهای ضروری را راه‌اندازی می‌نماید. در قسمت دیگری چاره‌بینی به یک زمره فعالان رتبه‌های حربی و به پدر و مادران سربازان سپاسنامه‌های وزارت مدافع تقدیم کرده شد. البته باعث افتخار است که امروز در مدافع حدودی سفربری ساکنان شهر لیوکانت از تمام دهها و محله‌ها سربلندانه اشتراک نمودند. این باعث افتخار است که ساکنان شهر لیوکانت همیشه در حالت آماده‌باشی قرار دارند و البته طوری که ما و شما می‌دانیم امروز ارتش ملی جمهوری تاجیکستان پر اقتدار و پر قوت با کادرهای بلند اختصاص و تکنیک‌ها هستند. در برابر این ساکنان شرفمند جمهوری تاجیکستان از آن جمله یک گوشه دیار شهر لیوکانت نیز آمادند که خب در حفظ و حمایت مرز و بوم کشور سهم خود را گذارند. باید ذکر نمود که برگزاری چنین مشق‌ها نشانه روشن سطح بلند وطنداری، صداقت به وطن، تحکیم امنیت و آماده‌باشی شهروندان ارزیابی می‌گردد.
дар солҳои истиқлолӣ давлатӣ яъне ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи рушди инфрасохтори нақлиётӣ диққати махсус зоҳир намуда таҷдиду навсозии роҳҳои автомобилгард, сохтмони пулҳо ва нақбҳо ба яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ табдил ёфт. Бо татбиқи лоиҳаҳои бузурги роҳсозӣ имконият фароҳам омад ки шаҳру ноҳияҳои дурдасти кишвар бо марказ пайваст гардида ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар тамоми фаслҳои сол таъмин карда шаванд. Шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар ҷумҳурии тоҷикистон айни замон татбиқи як қатор лоиҳаҳои бузурги сармоягузорӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт идома доранд ки маблағи умумии онҳо ба 117 миллиард доллар баробар мебошад. Ин нишондиҳанда гувоҳи он аст ки рушди инфрасохтори нақлиётӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии давлат ба ҳисоб меравад. бо дар назардошти мавқеи ҷуғрофии кишвар ва хусусияти кӯҳистонии қаламрав, бунёду таҷдиди роҳҳо на танҳо як масъалаи иқтисодӣ, балки омили муҳими таъмини амнияти миллӣ ва суботи иҷтимоӣ низ ба ҳисоб меравад. Тибқи маълумоти расмӣ, аз ҳаҷми умумии маблағгузорӣ 5 лоиҳа бо маблағи 579 миллион сомонӣ дар марҳилаи амалисозӣ қарор доранд. ҳамзамон 6 лоиҳа ба маблағи 602,2 миллион доллар пурра анҷом ёфта, айни ҳол дар муҳлати кафолатии техникӣ қарор доранд. ин маънои онро дорад ки сифати корҳои анҷом додашуда таҳти назорати мутахассисон қарор дошта, масъулияти ширкатҳои сохтмонӣ дар доираи ӯҳдадориҳои кафолатӣ ҳифз мешавад. танҳо соли гузашта дар саросари ҷумҳурӣ 243,5 километр роҳ, 30 пул, 5 нақб ва 6 долони зидди тармавӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. ин нишондиҳандаҳо аз суръати баланди корҳои сохтмонӣ ва ҷалби васеъи сармоягузорӣ ба соҳа шаҳодат медиҳанд. бунёди пулу нақбҳо махсусан дар минтақаҳои кӯҳистонӣ барои таъмини ҳаракати доимӣ ва бехатар аҳамияти ҳаётӣ доранд. қобили зикр аст ки раҳоӣ аз бомбаси коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ 2407,8 километр роҳ таъмиру таҷдид гардида, 274 пул, 7 нақби нақлиётӣ, 2 чорроҳаи 300 ва 2 чорроҳаи 200 бунёд шудаанд. дар маҷмӯъ дар ин давра дар соҳаи нақлиёт 58 лоиҳа ба маблағи зиёда аз 2,2 миллиард доллар амалӣ гардидааст. рушди инфрасохтори роҳу нақлиёт ба иқтисодиёти миллӣ таъсири мусбат мерасонад. пеш аз ҳама шароити мусоиди ҳамлу нақли молу маҳсулот фароҳам омада, вақти сафар ва хароҷоти интиқол коҳиш меёбад. илова бар ин татбиқи чунин лоиҳаҳо ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ, рушди соҳибкории маҳаллӣ ва афзоиши гардиши савдо мусоидат мекунад. инчунин беҳтар гардидани вазъи роҳҳо имконият медиҳад ки тоҷикистон ба долонҳои байналмилалии нақлиётӣ пайваст гардида нақши транзитии худро дар минтақа тақвият бахшад. татбиқи лоиҳаҳои истифода аз манбаъҳои алтернативии энергия қадами муҳим дар самти рушди энергетикаи сабз, коҳиши вобастагӣ аз манбаъҳои анъанавии энергия ва баландбардоштани сатҳи зиндагии сокинони ноҳияҳои баландкӯҳ мебошад. дар ҳамин замина дар ноҳияи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бунёди нерӯгоҳҳои офтобӣ идома дорад. нерӯгоҳҳои хурди офтобӣ бо истифода аз технологияҳои муосир сохта шуда имкон медиҳад ки аҳолӣ новобаста аз шароити иқлим бо нерӯи барқ таъмин гарданд. ноҳияи мурғоб дар солҳои соҳибистиқлолӣ ободу зебо гардида дар баробари рушди инфраструктури деҳот бунёд ва ба истифода додани нерӯгоҳҳои офтобӣ ҷараён дорад. тадбири мазкур дар заминаи дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ гардида таъмини таҷҳизоти лозим ва насбӣ аз ҷониби мутахассисони ширкати барқи Помир Энержӣ ба роҳ монда шудааст. соли 2025 панелҳои офтобӣ насб гардида иқтидори онҳо зиёда аз 500 киловаттсоат аст. сокинони деҳаи Булонкӯли ноҳияи мурғоб ки солҳои зиёд аз набудани нерӯи барқ танқисӣ мекашиданд, бо насби панелҳои офтобӣ ин мушкилии онҳо бартараф гардид. хушбахтона бо кӯмаки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мо аз барқ таъмин шудем. ба мо панелҳои офтобиро дар деҳаамон насб карданд ва мо бошад ҳозир аз технологияи нав истифода мебарем. айни замон дар 7 минтақаи ноҳияи мурғоб панелҳои офтобӣ насб гардидааст ки калонтарини онҳо бо тавоноии беш аз 2800 киловаттсоат фаъолият дорад. бо ба истифода додани панелҳои офтобӣ истеҳсоли маҳсулот дар корхонаҳои хурд бештар гардида ҳунармандӣ рушд хоҳад кард. боз дар нақша аст ки дар ноҳияи мурғоб 20 нерӯгоҳи офтобӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад.
дар ноҳияи вахш бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, масъулину аъзои шӯро, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар ва намояндагони воситаҳои ахбори омма ҷаласаи навбатии шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. аз рафти ин ҷаласа ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. таъкид гардид ки дар шароити тағйирёбии вазъи иқтисодию сиёсии ҷаҳон ва афзоиши талабот ба маводи ғизоӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ ба яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табдил ёфтааст. Иштирокчиёни ҷаласа таъкид намуданд ки истифодаи мақсадноки заминҳои корам ва баланд бардоштани самаранокии истеҳсолот омили асосии таъмини амнияти озуқаворӣ мебошад. Бо истифодаи оқилонаи иқтидори аграрӣ дар бисёр минтақаҳои ҷумҳурӣ имкони гирифтани 3-4 ҳосил дар як сол фароҳам буда, махсусан истеҳсоли сабзавоту полезӣ ва маҳсулоти боғдорӣ сол то сол афзоиш меёбад. Ин раванд на танҳо бозори дохилиро бо маҳсулоти тару тоза таъмин мекунад, балки заминаи мусоид барои афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзиро низ фароҳам месозад. Қайд карда шуд ки ҳукумати кишвар дар доираи барномаҳои давлатӣ, аз ҷумла барномаи таъмини амнияти озуқаворӣ барои солҳои 2026-2030 ва рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ барои солҳои 2025-2029 ба баланд бардоштани ҳосилнокӣ, ҷорӣ намудани технологияҳои муосир ва рушди истеҳсоли рақобатпазир таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. Ин тадбирҳо ба зиёд шудани ҳаҷми истеҳсол, беҳтар гардидани занҷираи таъминот ва тавсеяи содирот равона шудаанд. Дар ҷараёни ҷаласа иштирокчиён таъкид намуданд ки рушди соҳаи кишоварзӣ мустақиман ба баланд гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ, фаровонии бозори истеъмолӣ, паст гардидани сатҳи бекорӣ ва таҳкими суботи иҷтимоӣ мусоидат менамояд. Бо ташкили ҷойҳои нави корӣ дар деҳот ва ҷалби аҳолӣ ба фаъолияти истеҳсолӣ имконият фароҳам меояд ки сатҳи даромади сокинон афзоиш ёфта, таъминоти озуқавории кишвар боз ҳам устувортар гардад. Дар идома таъкид гардид ки фаъолияти шӯроҳои ҷамъиятӣ ҳамчун пули муколама миёни давлат ва ҷомеа метавонад дар татбиқи сиёсати аграрӣ, истифодаи самараноки замин, баланд бардоштани маърифати кишоварзӣ ва рушди устувори деҳот нақши муассир гузорад. Зеро маҳз тавассути ҳамкории давлат, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва истеҳсолкунандагон метавон ба ҳадафи стратегии кишвар, беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии мардум ва таъмини амнияти озуқавории миллӣ ноил гардид. дар ноҳияи шаҳристон то имрӯз дар доираи вусъати корҳои ободонию созандагӣ 192 иншоот бунёд гардида, дар 35 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома меёбад. дар ҳошияи вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ дар деҳаи ободии ҷамоати деҳоти Бунҷекети ноҳия дар бинои нави Кӯдакистон корҳои сохтмонӣ бо суръат ҷараён дорад. иншооти сохташаванда аз 3 ошона иборат буда, барои 180 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардидааст. лоиҳаи бунёди муассисаи таълимӣ барои 240 нафар ва хобгоҳ дар деҳаи ободӣ таҳия гардидааст ки тибқи нақша иншооти мазкур аз 3 ошона иборат буда, дар он маҷмӯаи варзишӣ низ сохта мешавад. дар ноҳияи восеъ бошад бо дастгирии соҳибкорон мушкилоти сокинони деҳаи восеъободӣ Калон ҷиҳати дастрасӣ ба оби нӯшокӣ бартараф гардид. ҷузъиёти бештар дар гузориши Хоҷа Назриев. ин лаҳзаҳо аз рафти корҳои ободонӣ дар деҳаи восеъободи калони деҳоти ба номи Абдиавазов дар ноҳияи восеъ мебошад. Сокинони ин деҳа бо дастгирии соҳибкорон тариқи ҳашар ба ҳар як хона нуқтаи оби нӯшокӣ мекашанд. барои хобонидани қубурҳои обрав, омода намудани замин ва кашидани қубурҳо ин қисме аз корҳо дар ин иншоот мебошанд. марҳалаи аввал ва ҳалкунанда ки идома ёфтани корҳои минбаъда аз он вобастагӣ дошт, ин кандани чоҳи амудӣ ва дастрасӣ ба оби нӯшокии тозаи ширин буд ки он бо муваффақият анҷом дода шуд. ин умеди сокинон амалӣ гардид. дар ин нуқта аз чуқурии 110 метр оби тозаи ширин ҷорӣ гардид. дар доираи корҳои ободонӣ дар ҳудуди ҷамоат деҳоти ба номи Абдиавазов сохтмони 5 иншооти чоҳи амудӣ ба нақша гирифта шудааст. айни замон бо дастгирии соҳибкорон сохтмони 3 чоҳи амудӣ дар арафаи анҷом ёбиааст. сохтмони 2 чоҳи дигар рӯзҳои наздик шурӯъ меорад. баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ ин роҳҳо асфалтпӯш карда мешавад.
ҳашарчон бо пешниҳоди ҷамоати деҳот корҳои сохтмониро тибқи нақшаи муайян ба роҳ монда аз ин нуқта моҳи феврал ба манзилҳои истиқомати сад хоҷагии деҳа хати оби нӯшокӣ кашиданд. корҳои сохтмонӣ дар иншоот моҳи март идома ёфта ва дар ин моҳ ба сад хоҷагии дигари деҳа хати оби нӯшокӣ мегузаронанд. бо чунин иқдом сокинон мақсад доранд дар самти дастрасӣ ба оби нӯшокӣ ин мушкилотро дар деҳаашон ҳал намоянд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. шуруъ аз 1 март дар шаҳри хоруғ бахшида ба соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ 2026 озмунҳои шаҳри «Шаҳри ман хонаи ман аст, хоруғ аз нигоҳи ман» баргузор карда мешаванд. инчунин барои саҳмгузорӣ дар раванди корҳои созандагӣ дар шаҳри хоруғ гурӯҳи ихтиёрии бунёдкорӣ таъсис дода шуд. ин иқдом дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шуда. ҳадафи он вусъати корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳр мебошад. вилояти суғд аз минтақаҳои рушдкардаи санъатии Тоҷикистон буда иқтидори истеҳсоли он дар заминаи тадбирандешиҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бештар тақвият меёбад. ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ, рағбати соҳибкорони ватанӣ бобати саҳмгузорӣ дар рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва дигар омилҳо имконият фароҳам овардааст ки таи солҳои охир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд ва содироти он низ афзоиш дода шавад. фаъолияти назарраси наздик ба 1300 коргоҳу корхонаи саноатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо истеҳсоли 300 навъу намуди маҳсулот ва баландбардоштани иқтидори истеҳсолӣ боис гардид ки ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ дар давоми соли 2025 8.8 миллиард сомонӣ афзоиш ёфта ба 39.1 миллиард сомонӣ расад. солҳои охир дар раванди саноатикунонӣ бо суръати мамлакат дар баробари таъмини бозори дохилӣ, содироти молу маҳсулоти корхонаҳои саноатии вилояти суғд ба хориҷи кишвар афзоиш ёфта, бо 6 давлати ҷаҳон робитаҳои иқтисодию тиҷоратӣ ба роҳ монда шудааст. имрӯзҳо дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Арчамебел истеҳсоли маҳсулоти воридотиву вазкунанда васеъ ба роҳ монда шуда 100 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. корхонаи Азия Платекс бошад халтаҳои маҳсулоти ғунҷоишаш аз 500 то 3 тонна истеҳсол мекунад ки асосан ба хориҷи кишвар содирот мегардад. ҳоло дар вилояти суғд сохтмони корхонаҳои истеҳсолӣ идома дорад. марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сайри суғд барои истеҳсоли бозичаҳои бачагона ва корхонаи истеҳсол ва таъмини трансформаторҳо 15 корхонаи паррандапарварӣ, корхонаи гӯшту шир ва дар ҳар як шаҳру ноҳия раванди тақвияти соҳаи саноат идома дорад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди донаи алмос маҳсулоти кишоварзӣ, меваи хушк бо банду баст ба хориҷи кишвар содирот мегардад. ҳоло дар шаҳри Хуҷанд бо сохтмони сардхона бо иқтидори нигаҳдории 3000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ, маркази агрологистикӣ ки дар минтақаи озоди иқтисодии суғд бо иқтидори нигаҳдории 1200 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ва банду басти он идома дорад. ҳоло дар минтақаи озоди иқтисодӣ 8 корхонаҳои субъектҳои минтақаи озоди иқтисодӣ ва кори сохтмонӣ фаъолият бурда истода дар соли равон ба истифода дода мешавад. ба маълумоти масъулон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар корхонаҳои ҳудуди вилояти суғд давоми моҳи январи соли 2026 3.6 миллиард сомониро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта корхонаҳо 834.5 миллион сомонӣ зиёд маҳсулот истеҳсол кардаанд. шанбеи 4 моҳи апрели соли 2026 дар шаҳри Душанбе фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола баргузор мегардад. ин тадбир шурӯъ аз соли 2019 барои сайқали завқи эстетикии аҳолӣ ва тарғиби фарҳанги зебоипарастӣ ҳамасола доир карда мешавад. даври якуми фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола дар сатҳи маҳалла, деҳат, деҳот ва шаҳрак то 18 март ва даври дуюм дар сатҳи ноҳия, шаҳр ва вилоят то 25 март ҷамъбаст мегардад.
комиссияҳои ноҳиявӣ шаҳрӣ ва вилоятӣ то 1 апрел ғолибонро дар асоси санад, протокол, навори видеои албом бо маълумотнома ба комиссияи ҷумҳуриявии кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод менамоянд. баргузории даври сеюми фестивал дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва маросими мукофотонидани ғолибони он 25 апрел дар шаҳри Душанбе дар назар дошта шудааст. ғолибони фестивал аз рӯи номинатсияҳои гулпарвар, гулгашт ва хиёбон, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, деҳа, маҳалла, ҷамоати деҳот, ҷамоати шаҳрак, ноҳия, шаҳр ва вилояти беҳтарин муайян карда хоҳанд шуд. меъёрҳои муайян намудани ғолибони фестивали гулҳо мувофиқи нишондодҳои низомнома, шумораи гулзор, аз ҷумла гули лола, интихоби композитсия ва дизайни ҷолиб, сифати корҳои иҷрошуда, симо ва сифати роҳравҳои мавҷуда, будани ҷойҳои нишаст, ҳолати ободонӣ ва нигоҳубин, таъминот бо оби полезиро дар бар мегирад. ёдовар мешавем ки фестивали сайри гули лола аз соли 2019 инҷониб бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади тарбияи ҳисси зебоипарастӣ, отифанигорӣ, хештаншиносӣ, ватандӯстӣ, эҳёи анъанаҳои миллӣ ва оммавӣ гардонидани суннатҳои беҳтарини миллӣ, ҷалби бештари сокинон ба корҳои ободониву сабзазоркунӣ, баландбардоштани завқи эстетикӣ, зебоишиносӣ, фарҳанги шаҳрдорӣ, сатҳи маърифати экологии сокинон ва тозагии муҳити зист баргузор мегардад. дар минтақаҳои кӯҳие ки бо сабаби номусоид будани ҳаво гулшинонӣ аз моҳи май шурӯъ мешавад, фестивал дар арафаи рӯзи ваҳдати миллӣ ва истиқлоли давлатӣ ҷамъбаст мегардад. дар минтақаи ховарони шаҳри Душанбе дар беш аз 7 гектар боғи себу, олу ва ангур бо 2 ҳавзи захираи об бунёд мегардад. боғ аз ҷониби Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда мешавад. дар Тоҷикистон барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 мавриди амал қарор дорад. яке аз ҳадафҳои асосии барнома ин нигаҳдории вазъи мӯътадили ҳавои атмосфера ва тавозуни табиии устувор, инчунин танзими асосҳои экологӣ, иқтисодӣ ва идоракунӣ, самарабахши сабзкунӣ ва васеъ намудани майдони он мебошад. имрӯз бо мақсади татбиқ ва шарҳу тавзеҳи муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор гардид. тафсилот дар ин бора. дар ҳамоиши омӯзишӣ вобаста ба тағйиру иловаҳои қаблан ворид гардида ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон таъкид гардид ки қонуни мазкур ҳамчун санади муҳими танзимкунандаи ҳаёти иҷтимоӣ барои ҳифз ва таҳкими арзишҳои фарҳанги миллӣ заминаи устувор гузоштааст. зикр гардид ки қонун суннатҳои диниву мардумиро ба низом дароварда, анъана, маросим ва ҷашнҳои миллиро мушаххасу дақиқ танзим намуда, ҷиҳати пешгирии хурофоту таассуб, худнамоиву зоҳирпарастӣ, исрофкориву зиёдаравӣ мусоидат кардааст. яке аз хусусиятҳои хоси ин қонуни миллии мо дар он ифода меёбад ки маҳз қонун он арзишҳои миллӣ, муқаддасоти миллӣ, роҳ овардан ба фарҳанги миллӣ ва аз нав эҳё кардани он суннатҳои ниёгонамонро боз ҳам дубора ба мардуми сарбаланди кишвар пешниҳод мекунад. зимнан нотиқон оид ба масъалаҳои муҳими марбут ба пешгирии гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ, ҷиловгирӣ аз тақлид ба фарҳанги бегона дар тарзи либоспӯшӣ, инчунин тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ ва одоби ҳамида ибрози назар намуданд. қайд карда шуд ки таҳлилҳо нишон медиҳанд баъд аз қабули қонуни мазкур сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон боло рафта, некуаҳволии мардум тадриҷан беҳтар гардидааст. аз ҷумла ҳолатҳои зиёди сарфи беҳуда ва хараҷоти аз ҳад зиёд дар баргузории маросимҳо коҳиш ёфта, имконияти беҳтар намудани шароити иҷтимоию иқтисодии оилаҳо фароҳам омадааст. имрӯз бо ташаббуси вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат намоишфурӯши китобҳои тозанашри нашриёти адиб баргузор гардид. дар намоишфурӯши китоб зиёда аз 2000 нусха китобҳои тозанашр пешниҳоди намояндагони касбу кори гуногун гардид.
صحنه کاخ معرفت در شهر وحدت از صبح بروقت پر از دوستداران کلام بده بود. رف‌های پر از کتاب‌های تازه نشر از ادبیات کلاسیکی و معاصر تا آثار علمی و عمومی و کتاب‌های کودکان و نورسان فضای معنوی خاصی را به وجود آوردند. این منظره واقعاً جشن کتاب را می‌ماند، جشن معرفت و اندیشه و روشنایی. در این چهاربینی فرهنگی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی، اهل فرهنگ، شاعران و نویسندگان و فعالان جامعه شرکت ورزیده کتاب‌های زیاد خریداری کردند و از نقش کتاب در تشکل تفکر ملی و رشد معنوی جامعه یادآور شدند. امروز نشریات ادب در این نمایشگاه زیاده از 100 نامگوی کتاب و تعداد زیاده از 2000 نسخه آورده است که توجه به کتاب خیلی چشمرس و در نظر نمایان است. بنابراین ما کوشش میکنیم که در آینده نیز چنین اقدام‌ها را از طرف نشریات بیشتر کنیم. در دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری کتاب را به دست خواننده برده رسانیم تا اینکه اون تقاضایی که پیشوای معظم ملت از نسل جوان کردن جهتی هرچی بیشتر مطالعه کردن و اشتراک بیشتر قشرهای گوناگون جامعه در آزمون جمهوری فروغ بدون کتاب است، همین بیشتر شود و این بر کتابخوانی مردم و خودشناسی مردم بیشتر مساعدت نماید. در نمایش نمایندگان قشرهای گوناگون جامعه از آموزگاران و طبیبان تا دانشجویان، خوانندگان و هواداران کتاب شرکت ورزیده کتاب‌های پسندیده خود را خریداری کردند. چون این اقدام‌ها با بالا رفتن فرهنگ مطالعه، دسترسی بیشتر مردم به ادبیات نو و تازه نشر و تحکیم خودشناسی و معرفت ملی مساعدت می‌نمایند. دایر نمودن این چهاربینی در زمان امروزه می‌تواند ارزش‌های ملی را حفظ نماید، مناسبت‌های اخلاقی جمعیت را به تنظیم درآورد. سوم دانش‌های تاریخی یا مناسبت‌های تاریخی اخلاقی را حفظ نماید. می‌تواند که یک روز نه همه روز نمایش کتاب باشد، چون که کتاب سرآغاز عوض‌شوی معنوی و دانش انسان می‌باشد. واقعاً هم توجه بیشتر مردم به این گنجینه به‌بهای معرفت کتاب از بدوری فکری و مسئولیت معنوی جامعه درک می‌دهد. زیرا ملتی که کتاب می‌خواند، اندیشه می‌کند، پیش می‌رود. نمایش فروش کتاب‌های تازه نشر نشریات ادب در شهر وحدت بار دیگر ثابت ساخت که فرهنگ مطالعه در جامعه ما موقع استوار دارد و راه فردای درخشان از صحیفه‌های کتاب آغاز می‌یابد. جایگاه اثر بی‌زوال شاهنامه در تحکیم خودشناسی ملی و ارزش‌های انسانی در محور یک نمایش بین‌المللی قرار گرفت. تدبیر مذکور در دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان دایر شده، کارشناسان آن را سهم مهم در رشد اندیشیده علمی ارزیابی کردند. گزارش همکارانمان در این خصوص. شاهنامه و تمدن انسانی تحت همین عنوان در دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان همایش علمی و عملی بین‌المللی برگزار گردید. هدف از برگزاری این چهاربینی بازنگری و تحلیل جایگاه و مقام آثار بی‌زوال شاهنامه در رشد تمدن بشری و تحکیم خودشناسی ملی ارزیابی گردید. در همایش عالمان و دانشمندان ورزیده داخل و خارج کشور و پژوهشگران با معروضه‌های پرمحتوا برآمد نمودند. هنگام سخنرانی‌ها تاکید شد که شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی نه تنها یادگاری ادبی تاجیک بلکه گنجینه فرهنگ جهانی به شمار رفته ارزش‌های والای انسانی، عدالت، جوانمردی و تندرستی و خیرات‌سالاری را ترنم می‌کند. جنبه‌های اخلاقی و ادبی شاهنامه حکیم فردوسی به نهایت ناگزیر و به نهایت بی‌نظیر می‌باشد. باعث افتخار است که در دوره استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان در مرحله احیای نوی خودشناسی ملی، در مرحله زمینه‌های تشکل خودشناسی ملی، سیاست فرهنگ پرورانه حکومت جمهوری تاجیکستان با احیا و تشکل میراث فرهنگی نگرانیده شده است. شرف به خدمت‌های بزرگ و خسته‌ناپذیر پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان که در قطار دیگر ارزش‌های ملی شاهنامه بی‌زوال حکیم فردوسی را بار دیگر نشر نمودند. بار دیگر این شاه اثری خیلی هم نادری بلند مضمون را عمومی گردانیدند، یعنی دسترسی کل اهالی جمهوری تاجیکستان گردانیدند که البته برای هم تشکل بخشیدن معنویات جامعه و هم رشد خودشناسی ملی جامعه ما
خدمت میکند. иштирокдорон зимни маърузаҳои худ иброз доштанд ки омӯзиш ва таблиғи мероси гаронбаҳои абулқосим фирдавсӣ метавонад дар шароити ҷаҳонишавӣ ба таҳкими пояҳои маънавӣ ва ҳуввияти миллӣ мусоидат намояд. ҳамзамон ба масъалаи таъсири шоҳнома дар ташаккули афкори фалсафӣ, адабӣ ва иҷтимоии мардумони минтақа ва ҷаҳон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар идомаи ҳамоиш миёни муҳаққиқон табодули афкор сурат гирифта, ҷиҳати густариши ҳамкориҳои илмӣ ва роҳандозии таҳқиқоти муштарак пешниҳоди судманд манзур гардид. дар муассисаи таълимии ғайридавлатии гимназияи ба номи Ҷалол Икромӣ ноҳияи Ховалинг озмуни муассисавии фуруғи сухан баргузор гардид. Тадбири мазкур бо мақсади омода намудани хонандагон ба озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи супиdonoи китоб аст ва шоҳномахонӣ роҳандозӣ шудааст. аз рафти озмун ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар қисмати ифтитоҳии озмуни фуруғи сухан баромадкунандагон аз дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати наврасону ҷавонон суханронӣ намуда иброз доштанд, ки китоб аз насл ба насл дониш, маърифат ва таҷрибаи ҳосилкардаи инсонро интиқол медиҳад ва барои таълиму тарбияи аҳли ҷомеа имкониятҳои зиёдро фароҳам меоварад. бисёр шахсиятҳои бузург аз қабили олимон, файласуфон, шоирон ва нависандагон ба китоб ҳамчун муаллими бузург ва рафиқ баҳо дода қайд карданд, ки аз овони кӯдакӣ инсон бояд ба китобхонӣ ҷалб карда шавад. баъд аз қисмати ифтитоҳӣ кори озмун шурӯъ гашт ва хонандагони синфҳои ибтидоӣ ва миёнаи муассиса бо донишу фаҳмиши баланд, қироати зебою буро ва мутолиаи густурда иштироки фаъолона намуда аз худ маҳорати баланд нишон доданд. ҳадаф аз озмуни муассисавии фуруғи сухан баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, арз гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни хонандагон ва дарёфти хонандагони суханвару сухандон барои иштирок дар озмунҳои фуруғи супиdonoии китоб аст, шоҳномахонӣ ва дигар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ мебошад. ман дар озмуни муассисавии фуруғи сухан иштирок карда غالب آمدم و همچنین طول 3 سال است که در آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانه‌ای کتاب است از روی نمیناسیای خواندن و ازبر نمودن آثار ادیبان کلاسیک تاجیک اشتراک می‌ورزم. آزمون فروغ سخن برای اشتراک من در آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانه‌ای کتاب است یک زمینه مساعده گذاشت. بعد از برآمد و نتیجه‌گیری دانش و مهارت اشتراکچیان، آزمون جنبست و غالبان با دیپلم و مکافات پولی قدردانی کرده شدند. همچنین والدین و آموزگاران فعال آزمون نیروی سخن با افتخارنامه‌ها سرفراز گردیدند. ҳунари кандакорӣ яке аз қадимтарин ва зеботарин навъҳои санъати мардумӣ ба шумор меравад, ки таърихи кӯҳан дошта то имрӯз арзиш ва аҳамияти худро нигоҳ доштааст. кандакорӣ на танҳо ороиши зоҳирии биноҳо, дарутирезаҳо ва ашёи рӯзгор аст, балки ифодагари завқи баланд, истеъдод ва ҷаҳонбинии ҳунармандон низ мебошад. ба монанди аксар минтақаҳои кишвар, ин ҳунар ҳамчун қисми муҳими мероси фарҳангӣ дар шаҳри Исфара ҳам ҳифз гардида, аз насл ба насл омӯзонида мешавад. санъати кандакорӣ яке аз санъатҳои паҳншудаи аҷдодон буда, айни замон дар минтақаҳои гуногуни тоҷикистони азиз паҳн шудааст ва иншооту биноҳо, марказҳои фарҳангӣ аз осори ин санъат хеле зебо ороиш ёфта истодааст. дар шаҳри бостонии Исфара ҳам ба ин намуди санъат диққати бештар дода мешавад. устоҳои гулдаст барои чӯб нақшунигор кашида кандакорӣ мекунанд ва гоё аз як ашёи нотарошидаву носуфтаву печон асари санъат меофаранд, ки ба дилу дидаҳои бинанда таъсир расонида ёдрас месозад, ки аҷдодони тоҷикон ҳунарманду санъаткор, зебоипарасту офаранда буданд. фирдавс Тураев яке аз ҷавонони дилдодаи ҳунари кандакорист ва аз пешаи интихобкардаи худ қаноатманду мамнун аст. ва дар шаҳри Исфара, дар ноҳияи Данғара, дар чойхонаи Хуррамшаҳр ва боғи Ирани шаҳри Душанбе, боғи Камоли Хуҷандӣ нақши дастони худро гузоштааст. гурӯҳи ҷавонони санъатдӯсту ҳунарманд аз устоҳои гулдаст сиру асрор ва нозугиҳои ин ҳунари миллиро омӯхта, худ ба устодони моҳиру соҳибкасб табдил ёфта, ҳунару санъати миллии тоҷиконро дар байни халқу миллатҳои дигар паҳн ва тарғиб карда истодаанд.
дастаи миллии занонаи тоҷикистон оид ба футбол барои баргузории машқҳои дастаҷамъӣ ба шаҳри Дубай рафт. Дар доираи машғулият дастаи занонаи тоҷик 1 ва 5 март дар шаҳри Дубай